Ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, шурӯъ аз 21 майи соли ҷорӣ рақобатҳои навбатии мусобиқаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ маъруф ба КАФА дар шаҳрҳои Душанбе ва Турсунзодаи кишварамон оғоз шуданд ва ин чорумин мусобиқа байни ҷавонони то 20 сола аст ки дар доираи ин мусобиқаи минтақавӣ баргузор шуда истодааст. Ва имрӯз нахустин бозии худро дастаи мунтахаби наврасони кишварамон дар ин мусобиқа оғоз мекунанд таҳти роҳбарии Раҳматулло Фузайлов. ҳамон тавре ки шумо огаҳӣ доред, давоми чанд вақти охир футболбозони мо ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё байни ҷавонони то 17 сола тайёрӣ дида истоданд ва имрӯз дар доираи ин рақобат онҳо бозии худро зидди дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Афғонистон доир мекунанд. Ва биёед ибтидо ба ҳаятҳои ҳар даста таваҷҷӯҳ мекунем. Шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон. Файсал Саид Хил рақами 1, дарвозабон рақами 9 Аҳмад Рашид Сарварӣ, капитани даста рақами 2 Тимур Шоҳ Рауфӣ, рақами 4 Ҳумоюн Амин, рақами 5 Аҳмадулло Алоказай, рақами 6 Муҳаммад Муқаддам, рақами 8 Умед Раҷабӣ, рақами 11 Фарҳод Ализода, рақами 13 Эҳсон Аҳмад Раҳмонӣ, рақами 14 Фаридун Сайёдӣ ва рақами 20 Ҳаким Хон Ниёзӣ ҳастанд. Сармураббии даста Ҳумоюн Ҳамдард ба ҳисоб меравад. ҳайати доварон дар ҷараёни бозии имрӯза таҳти роҳбарии Арслан Гошанов бозиро ҳакамӣ мекунанд. Ба ӯ Фарҳод Мураввиҷӣ ва Авазбек Абдуллоев дар канорҳо кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Фирдавс Нурсафаров ба ҳисоб меравад. комиссари бозӣ Беҳрӯз Айниддинзода ва нозири доварон имрӯз Ҷаҳонгир Саидов ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишварамон Сунатулло Исмоилов, рақами 23 дарвозабон, рақами 10 капитани даста Абубакр Сулаймонов, рақами 3 Ҳоҷӣ Абдуманон, рақами 4 Диловар Ҷамшедзода, рақами 5 Барокатулло Неъматуллозода, рақами 6 Шерафган Саидов, рақами 7 Масрур Ғафуров, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 12 Шаҳбон Наимов, рақами 13 Раббонӣ Камолов ва рақами 15 Фарҳод Амирӣ. Сармураббии даста Раҳматулло Фузайлов. Инак ҳама чиз барои оғози рақобати имрӯза тайёр аст ва интизор ҳастем садои хуштаки довари марказ Арслан Гошановро то ин ки ҷараёни бозии имрӯзаро барои мову шумо ба таври расмӣ эълон намояд ки оғоз шуд. ва ин нукта ҳам ҷои ёдоварист ки бинандагони гиромӣ дар ин мусобиқа ҳайати дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишварамон иштирок мекунанд. ин мусобиқа чӣ тавре медонед байни ҷавонони то 20 сола баргузор шуда истодааст. аммо кишвари мо ҳамчунин Ӯзбекистонро ҳайатҳои наврасони то 17 сола намояндагӣ мекунанд, зеро дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Ӯзбекистон дар марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳон байни ин сину сол иштироки худро оғоз кард ва дастаи мунтахаби наврасони мо бошад. ҳадаф аз иштирок дар ин мусобиқа он аст ки ба таври зарурӣ тайёрӣ бинанд ба мусобиқае ки моҳи июн дар кишвари Таиланд сурат мегирад ва онам ҷоми Осиё байни ҷавонони
дехтараш байни наврасони то 17 сола аст ва дар он мусобиқа читавре медонед мо дар як гурӯҳи бисёр мушкил муқобили Чин, Австралия ва Арабистони Саудӣ қарор гирифтем ва рӯзи 16 июн нахустин бозии худро наврасони мо дар ҳамон мусобиқа доир мекунанд. Баъдан 19 июн ва 22 июн бозиҳои даври гурӯҳӣ бо иштироки наврасони мо баргузор мешавад. Инак бозӣ шурӯъ шуд ва ҳоло кӯшиши футболбозони мо ба назар мерасад, аммо дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон тавонистанд ки ин ҳолатро бартараф кунанд. дирӯз бозиҳо оғоз шуданд ва дар рӯзи якуми баргузории рақобатҳо дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон бисёриҳоро шояд дар ҳайрат ҳам гузошт. онҳо тавонистанд бо ҳисоби 2-1 ҳамсолони худ аз кишвари Туркманистонро мағлуб кунанд ва дар бозии дигар Узбекистон бо ҳисоби 3-2 Эронро шикаст дод ва ҳамин ҳоло дар ҷадвал маҳз дастаҳои Узбекистон ва Афғонистон бо касби 3 имтиёзӣ пешсаф ҳастанд. Тоҷикистон бо сабаби он ки ҳоло ягон бозӣ дорӣ накардааст, имрӯз нахустин рақобати худро доир мекунад ва кӯшиш менамояд баҳри ба даст овардани имтиёзҳои аввал муваффақ шавад. тибқи системаи даврӣ сурат мегирад. дастае ки бештар аз ҳама соҳиби имтиёз мешавад дар ниҳояти кор ғолиб мегардад. инҷо имконият барои футболбозони мо барои идома додани ҳуҷум ва аз ин канор партофти тӯб натиҷа надод. баъдан зарбаро ҳам дидем ва бо ҳамин ин вазъият бартараф мешавад. талошҳои Шерафган Саидов ба назар мерасад. дифоъгари канорӣ аз самти рост бори дигар ҳоло мебинем ин кӯшиши аввали ӯ партоф натиҷа надод ва баъдан муборизаро давом доду зарба зад, аммо зарбааш чӣ тавре мебинед хато рафт. хуб, баробар бо ин бозӣ бинандагони гиромӣ ҳамчунин рақобати дигар ҳам шурӯъ шуд. ин дидори инҷо фурсат акнун барои бозигарони дастаи ҷавонони Афғонистон ҳам мумкин буд пайдо шавад, вале дарвозабон Сунатулло Исмоилов сари вақт аз мавқеи худ берун баромаду ин ҳолатро бартараф кард. хуб, бозии дигар дар ҳамин лаҳзаҳо оғоз шудааст дар варзишгоҳи клуби марказии варзиши Артиш дар шаҳри Душанбе ва он ҷо дастаҳои мунтахаби ҷавонони Туркманистон ва Узбекистон ба масофи ҳам рафтанд. даврҳои якуму дуюм хело зич ба ҳам рақобатҳоро гузоштанд. дастандаркорон яъне 21 ва 22 май пай дар ҳам бозиҳо ва баъд аз ин як рӯз дар миён бозиҳо баргузор мешаванд. яъне як рӯз бозӣ, як рӯзи дигар танаффус ва рӯзи дигар боз рақобат сурат мегирад. танҳо аут ишора мешавад дар ин ҳолат. ҳарчанд дар ҳамон вазъият мо афтидани Шаъбон Наимовро дар лаҳзаи мубориза бо футболбози ҳариф дида будем. ва акнун дар ин ҳолат вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта мешавад. бори дигар метавонед бубинед капитани ҳайати наврасони мо Абубакр Сулаймонов қоидаи бозиро вайрон кард. ин нукта ҳам ҷои ёдоварист ки ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишвар ҳамин сол тайёриҳоро боз ҳам зиёдтар ба роҳ мондаанд ҷиҳати иштирок дар мусобиқаи ҷоми Осиё ки тавассути он мусобиқа албатта имкон ҳаст ба ҷоми ҷаҳонии ин синну сол, яъне мусобиқаи чемпионати ҷаҳон байни 17-солаҳо роҳ пайдо кард. дар кишвари Беларус дар мусобиқаи анъанавии ҷоми рушд иштирок карда буданд ва онҷо сазовори ҷои сеюм шуданд шогирдони Раҳматулло Фузайлов. ва акнун боз ҳам тайёриҳо ба марҳилаи охирини худ наздик мешаванд ва баъдан ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишварамон роҳ пеш мегиранд ҷониби кишвари Тайланд то ин ки дар ин мусобиқа иштирок кунанд. тӯб аз майдон берун шуд. солҳои қаблӣ вақте мусобиқаҳои синну соли гуногуни ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ яъне маъруф ба КАФА баргузор мегардид, аслан рақобатҳо дар шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор сурат мегирифтанд. акнун имсол дастандаркорон ба хулосае омаданд ки албатта боз рақобатҳо дар шаҳрҳои дигари кишварамон ҳам баргузор шавад, аз ҷумла шаҳри Турсунзода варзишгоҳи Талко Арена яке аз майдонҳои хуби футболӣ дар кишварамон ба ҳисоб меравад ва мизбони рақобатҳои даври
навбати гӯем мусобиқаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ аст ин варзишгоҳ ва дар умум 5 бозиро қабул мекунанд. дирӯз дар ҳамин майдон наврасони ӯзбекистон бо ҳисоби 3-2 тавонистанд ки дар баробари ҳамсолони худ аз Эрон зафар ёбанд. зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони мо. партофти тӯб аз ҷониби Абубакр Сулаймонов буд ба самти ҳамдастааш Раббони Камолов, аммо футболбозии дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон пешироҳи бозигари моро гирифт ва дар ин ҳолат акнун тӯб ба Ҳоҷи Абдуманнон расида аз майдон берун мешавад. аз вазъияти стандартӣ чӣ тавре мебинед футболбозони мо дар ин ҳолат истифода бурда натавонистанд. خیلی خوب توپ رو نگاه می‌دارد فوتبالبازی شماره 11 دسته جوانان افغانستان. خوب داور هم بوسویان که توپ در اختیار فوتبالبازان دسته میزبان باقی ماند اجازه داد که رقابت دوام یابد و در مرکز میدان چطور دیدید جاویدان خوشبختov توانست توپ را بگیرد. حرکت‌های بسیار خوبی فرهاد علیزاده در همون حالت به نظر رسید. باید بگویم که جهت اشتراکی سزاوار در همین مسابقه هیئت دسته منتخب جوانان تا 20 ساله افغانستان دوام 10 روز اخیر در تاجیکستان جمعیت‌های تعلیمی و تمرینی خود را به راه ماند. در این باره شاید کمی بدتر گفتم میگذاریم. اینجا توسط کنار چپ پرتافت توپ به داخل جریمه‌گاه بود، اما از فوتبالبازان هیئت جوانان افغانستان کسی پیدا نشد که توپ را صاحب شود و اینجا اکنون توپ از میدان بیرون میشود. تیمورشاه رؤوفی نتوانست توپ را نگاه دارد. خوب جمعیت‌های تعلیمی و تمرینی خود را هیئت جوانان افغانستان در دره زیبا منظره الموسی شهر حصار در مرکزی مشقی و تمریناتی باشگاه فوتبالی استقلال دایر کردند. باید بگویم که در همین زمینه فدراسیای فوتبالی کشورمان سهم کلان گذاشت. آنها تمام شرایط و امکانیت‌ها را فراهم آوردند تا اینکه چنین امکانیت‌ها یعنی گزاراندن جوامع تعلیمی و تمرینی و بعداً اشتراک در این مسابقه برای دسته منتخب جوانان افغانستانی همجوار به وجود آورده شد و آنها البته طول این چند روز به طور بسیار هم خوب تیاری دیدند تا اینکه در این مسابقه اشتراک کنند و علاقه ثمر آن را در بازی یکم ما دیدیم. چطوری گفتم دیروز دسته منتخب جوانان افغانستان توانست با حساب 2-1 همتایان خود را از کشور ترکمنستان شکست دهد. الان بازی البته در شهر دوشنبه در ورزشگاه کلوب مرکزی ورزشی ارتش صورت گرفت و امروز در تالکو آرینا بازی نوبتی خود را هیئت جوانان افغانستان دایر کرده ایستاده است. پرتافت توپ با داخل جریمه‌گاه، اما دروازه‌بان هنگام برآمدن از موقع خود خطا میکند. بعداً ارسال توپ ضربه بسیار هم خوب پشتنوکی در این حالت از جانب مسرور غفورов، اما چطور میبینید دفاعگری حریف این وضعیت را برطرف کرده توانست. اشتباه بسیار هم دقل و نابخشیدنی فیصل سعید خیل دروازه‌بان به نظر رسید. ببینید اینجا هنگام برآمدن از موقع خود خطا کرد. بعداً بازیگر ما توپ را صاحب شد و پرتافت توپ را انجام داد. مسرور غفورов پشتنوکی ضربه زد، اما ضربه زده او را دفاعگر برطرف کرد. خطرناکترین لحظه بود که ما و شما تا همین دقیقه در جریان بازی امروزه با اشتراک هر دو دسته دیدیم. ده دقیقه اولی بازی سپری شد. الله حساب شدنش دست، ولی فکر دارم حتما این جوانانی که در میدان بازی کرده ایستادند برای ما و شما دوامی دقیقه‌های بعدی باز هم هنر و مهارت والای ورزشی خود را نشان میدهند. ابوبکر سلیمانov می‌خواست یک پاس بسیار زیبایی را به هم دستش روان کند، اما با طور ضروری اینجا
аз удаи анҷом додани ин пас набаромад. Рабони Камолов пас медиҳад ба Фарҳод Амирӣ, аммо Амирӣ инҷо иштибоҳ кард ва боз ҳам ба бозигарони дастаи ҷавонони Афғонистон муяссар нашуда истодааст ки дар ҳамин лаҳзаҳо фурсати идома додани ҳуҷумро давом диҳад. Фурсати идома додани ҳуҷумро албатта боз ҳам дар ихтиёри худ нигоҳ доранд. қабл аз шурӯи ин мусобиқа чӣ тавре медонед, маъмулан нишасти матбуотӣ бо иштироки сармураббиёни ҳамаи дастаҳо сурат мегирад. қоидаи бозӣ дар ин ҳолат вайрон шуд ва Фаридун Саидӣ чӣ тавре мебинед андаке дағал бозӣ мекунад ва барои ин амал кардаш ба ӯ ҳоло довар корти зард нишон дода истодааст. бори дигар дар саҳнаи такрорӣ мо шумо ин ҳолатро мебинем. ва дар нишасти матбуотие ки рӯзи 20 май баргузор шуда буд, сармураббии дастаи мунтахаби наврасони кишварамон Раҳматулло Фузайлов ишора кард ки ҳамаи рақибони мо бисёр рақибони арзанда ҳастанд, бисёр рақибони хуб мебошанд ва мо кӯшиш мекунем ки бозиҳои хуби худро дар ҳамин мусобиқа нишон диҳем. Рабони Камолов пасию, аммо на, топ то ба Абубакр нарафт. фурсати давом додан акнун барои давом додани ҳамла барои футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон пайдо мешавад. ва худи онҳо ҳам ҳангоми пас додан ба якдигар он қадар бо таваҷҷӯҳ набуданд ва илова бар ин ба футболбозони мо муяссар шуд ки пешроҳи ҳуҷуми ҳарифро бигиранд. бори дигар барои мо шумо хотиррасон мешаванд ки ба Фаридун Саидӣ дар лаҳзаи қаблӣ вақте қоидаи бозиро вайрон карда буд корти зард нишон дод довари марказ Арслан Гошанов. ҷовидон Хушбахтов партофти бисёр ҳам хуб аз ҷониби ӯ ва дар ин ҳолат дарвозабон акнун сари вақт аз мавқеи худ берун мешавад. Файсал Саидхил ва ин ҳолатро бартараф мекунад. дар маркази майдон мубориза давом дорад ва довар ҳоло маҷбур аст рафти бозиро манъ кунад, зеро футболбози дастаи ҷавонони Афғонистон дар ин бархурд андаке осеб гирифт. бор дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. Муҳаммад Муқаддам бо Ҳоҷӣ Абдуманнон мубориза бурданд дар ҳамон лаҳза. мухлисоне ки имрӯз барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф оварданд, аз рӯи хабарҳое ки мо пайдо кардем, дирӯз барои тамошои бозии ҷавонони Ӯзбекистон ва Эрон ба ҳамин майдон беш аз 1200 мухлис омадаанд ва имрӯз ҳам шумораи мухлисон кам нестанд дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода. ва аслан худи анамин ғояи баргузор кардани бозиҳо берун аз шаҳри Душанбе бо иштироки хуб дастаҳои мунтахаби кишварамон, хоҳ синни соли поёнӣ бошад, хоҳ синни соли олимпӣ ё ин ки ҷавонон, бисёр ҷолиб аст, зеро дар минтақаҳо ҳам албатта футболро хеле хуб дӯст медоранд ва тайёр ҳастанд ки вақте дастаҳои мунтахаби наврасони ҷавонони кишвар ё дастаи мунтахаби олимпӣ баромад мекунад, ҳатман ба варзишгоҳ омада ҷараёни бозиро бубинанд ва мухлисӣ кунанд ба таври арзанда.
аз мухлисон ҳам албатта хоҳиш мекунем ки дар бозиҳои баъдӣ дастаи мунтахаби наврасони кишварамон ки дар доираи мусобиқаи навбатии кафа сурат мегирад давоми рӯзҳои баъдӣ аз ҷумла метавонанд 24, 26 ва 28 май ба варзишгоҳи талку аренаи шаҳри турсунзода омада шогирдони раҳматулло фузайловро аз наздик дастгирӣ кунанд. Ин бисёр иқдоми хуб хоҳад буд аз ҷониби мухлисон ва онҳо ҳам метавонанд дар рӯҳбаланд кардани футболбозони насли нави кишварамон саҳмгузор бошанд. Илова бар ин албатта худи мухлисон вақте ба варзишгоҳ меоянд ғизои маънавӣ мегиранд дар бораи футболбозони наврасу умедбахши кишвар маълумот пайдо мекунанд, бозии онҳоро аз наздик мебинанд ва баъдан боз метавонанд иштироки онҳоро дар мусобиқаи ҷоми осиё байни наврасони то 17 сола дар кишвари Таиланд моҳи июн дида андешаҳои худро бигӯянд, пешниҳодҳои худро албатта ба футболбозон, ба истиёди мураббиён ва умуман ба ҷомеаи футболии кишвар ироа намоянд. хело хуб, гузариши Масрур Ғафуров, аммо дар ниҳояти кор ҳангоми пас додан муваффақ нашуд Масрур. тӯбро гирифтанд футболбозони мо бо кӯшишҳои Диловар Ҷамшедзода. Рабони Камолов на ин албатта партофти бесамар буд. Рабони бародари Ҳамадони Камолов аст, футболбозе ки яъни замон шарафи дастаи Истиқлолро дифоъ мекунад ва дар гузашта ҳамин сину солро яъне дар назар дорам дар ҳайати ҳамин сину соли дастаи мунтахаби кишварамон хело бозиҳои хуб ҳам нишон дода буд Ҳамадони Камолов дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё. Он замон албатта ҳамин гуна ном дошт. Чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола соли 2018 хотиратон бошад. Наврасони мо тавониста буданд ҷои дуюмро гиранд, дар финал аз ҷопон шикаст хӯрдем, баъдан роҳ пеш гирифтанд ба чемпионати ҷаҳон дар кишвари Бразилия соли 2019 иштироки онҳоро дидем. як ғалаба ва ду бохт буд дар марҳилаи ниҳоии ҷоми ҷаҳон. камерунро шикаст додем, аммо аз Испанияву Аргентина ки дастаҳои воқеан пурқувваттарини на танҳо футболи наврасон балки ҳама сину сол дар тамоми футболи ҷаҳонӣ эътироф мешаванд, мо мағлуб шудем ва имкони аз гурӯҳ баромаданро аз даст додем. ба таъсири анамон баромади хуби футболбозони навраси кишварамон буд ки дар марҳилаи навбатии тақсимбандии дастаҳо ба гурӯҳҳо, яъне қуръакашие ки сурат гирифт, дастаи мунтахаби наврасони кишварамон дар сабади якум ҷо гирифт бо сабаби он ҳунарнамоии арзандае ки гуфтем дар соли 2018 буд. Баъд аз он мусобиқаи соли 2020 лағв шуд бо сабабҳои барои мо шумо маълум ва конфедератсияи футболи Осиё ҳам дар солҳои охир сохтори худро таҷдид мекунад. Акнун мусобиқаҳое ки қаблан чемпионат номида мешуданд ба ҷом иваз шуданд. Ба ин тартиб чемпионати Осиё байни наврасони 16 сола не, аз ин ба баъд ҷоми Осиё байни ҷавонони байни наврасони то 17 сола ва баъдан ҷоми Осиё байни ҷавонони то 20 сола баргузор мешавад. Аут буд Ҳамадони Камолов, ҳарчанд ин ҷо хело мубориза мебарад, аммо пештар аз ин аллакай ӯ тӯбро аз майдон иҷозат дод ки берун шавад. ва муборизаи ӯро метавонед дар ин лаҳзаҳо бубинед ки зидди Тимур Шоҳ Рауфӣ чӣ хел ӯ талош кард. боз ту ба ихтиёри футболбозони мо мегзарад, аммо Ҳоҷӣ Абдуманнон ҳангоми пас додан иштибоҳ кард. дар маркази майдон ту ба ихтиёри футболбозони мо гузашт. хуб, инҷо довар ягон қоида вайронкуниро намебинад, танҳо тӯба аз майдон берун шудааст. ҳоло аз аут футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон тӯбро ба бозӣ медароранд. хуб, шояд барои дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон ҳам андаке мушкил бошад бозии имрӯза. Аз чӣ ҷиҳат? аз он ҷиҳате ки онҳо дирӯз як бозӣ доштанд ва чӣ тавре гуфтем зидди ҳамсолони худ аз Туркманистон бозӣ карданд ва аллакай бо гузашти 24 соат боз ҳам як бозии дигар бо иштироки онҳо.
ва ин лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. бар муқобили ҷовидон хушвақтов чӣ тавре мебинем дар ҳамон лаҳза қоидаи бозӣ вайрон шудааст. ин дафъа акнун футболбозони мо дар нимаи майдони худ қоидаи бозиро вайрон мекунанд. беҳуда раҳматулло фузайловро барои мо шумо коргардон пешниҳод намекунанд. гап дар сари он аст ки ҳамин ҳоло сармураббии дастаи мунтахаби наврасони мо аз бозие ки шогирдонаш доранд чандон розӣ нест. дахтараш чандон қаноатманд ҳам нест, гӯем хато нахоҳад буд. ту ба бозӣ дароварда мешавад. боз ту ба ихтиёри футболбозони мо гузашт, аммо дар маркази майдон чӣ тавре дидед Шабон Наимов тубро аз даст дод. партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва ин ҳолатро акнун оромона Сунатулло Исмоилов бартараф карда истодааст. ва мусобиқаи кафа байни ҷавонони то 20 сола бинандагони гиромӣ ин марҳилаи бисёр хуби санҷишӣ барои футболбозони ҳайати навраси мо ба ҳисоб меравад. албатта ҳайат васеъ аст. дар дигар мусобиқаҳо ҳам санҷида буданд ин футболбозонро ва ин охирин санҷише хоҳад буд ва баъдан ҳайати ниҳоӣ барои иштирок дар мусобиқаи ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола муайян карда мешавад. ки аввалин ишта ба тӯб мерасад. инҷо дарвозабон Сунатулло Исмоилов ин ҳолатро бартараф кард. аҳмад Рашид Сарварӣ капитани дастаи ҷавонони Афғонистон аз канори чап ба марказ пас дод. ҳоло тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон боқӣ мемонад. идомаи ҳуҷумро мебинем. дар ин ҳолат бо тӯб Ҳаким Ниёзӣ аст, аммо ба ӯ муяссар нашуд ки дар ин ҳолат бехато ба ҳамдастояш тӯбро равон кунад. аут ва фоидаи дастаи наврасони мо аст дар ин ҳолат. ҳоло Масрур Ғафуров ба довари канорӣ ишора мекунад ки дар ҳамон лаҳза аслан қоидаи бозӣ зидди ӯ вайрон шуд. мо шумо имкон дорем ки ин ҳолатро бубинем. медонед бале дар ин саҳнаи такрорӣ ҳам ин чизро дидан мумкин ки дифоъгар Аҳмадулло Алоказай қоидаи бозиро вайрон кард. аз аут зуд футболбозони мо тӯбро ба бозӣ дароварданд. акнун ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо бенатиҷа. боз ҳам мубориза давом меёбад. Абубакр Сулаймонов капитани мо дар марказ тӯбро соҳиб шуд. андаке мухлисон ҳам фаъол шуда истоданд ва шояд ин таъсири худро расонад. гузариши бисёр ҳам зебо дар ҳамин лаҳзаҳо ва офсайд аст. офсайд аллакай маълум буд дар лаҳзае ки тӯб ба назди Раббони Камолов омад. ҳолати нобозӣ вуҷуд доштанашро дидан ҳамон мумкин буд. аммо ҳаракатҳои инфиродии футболбозамон дар ҳамин лаҳза бисёр ҷолиб аст. бибинед аз чандин бозигарони ҳариф гузашт ва баъдан дақиқан бори дигар дар ҳамин саҳнаи такрорӣ диданатон мумкин аст ки ҳолати офсайд барои футболбозони мо дида шуд. қаблан ба Раҳматулло Фузайлов ба ҳайси мураббии таҳлилгар ва ёвари ӯ Амин Субҳони Холис мураббии
дастаҳои дар гузашта албатта дастаи клуби марказии варзиши артиш ки аз ҷумҳурии исломии Эрон аз кӯмак мерасонд, аммо ҳоло ба ҳайси ёвари ӯ Юсуф Рабиев ки таҷрибаи зиёди кори мураббигиро дорад ва ҳамчунин дар гузашта футболбози дастаи мунтахаби кишварамон буд. Ба ҳайси ҳамлагари моҳир ҳам мо шумо ӯро хеле хуб мешиносем, кӯмак расонида истодааст. Рабони Камолов партофти ту ба сӯи ӯ, инҷо имконият ҳаст ва бубинед ки ин фурсати хуб аз даст меравад. зарбаи кунҷӣ ба ҳар ҳол кор мекунанд футболбозони мо. зарбаи задаи Шаъбон Наимовро чӣ тавре дидед? Дар ҳамон ҳолат бозигари дастаи ҷавонони Афғонистон бартараф кард. бори дигар мебинем ин ҳолатро. хуб, Шаъбон Наимов ишора карда истодааст ки эҳтимол ту ба даст расида буд, аммо мо дар саҳнаи такрорӣ ҳамин чизро мушоҳида накардем. мумкин боз аз зовияи дидҳои дигар ҳам ҳамин лаҳза барои мо пешниҳод шавад, баъдан маълумотҳои дигарро ҳам гуфта гузарем вобаста ба ҳамин вазъият. аммо дар саҳнаи такрорӣ дидамон ин чиз, яъне расиши ту ба даст мушоҳида нашуд. Абдулбак Сулаймонов партофти ту ба сӯи ӯ ва имконияти бисёр ҳам хуб ҳисоб шуда мешавад ва голи якум ба ин тартиб дар дақиқаи 28-уми бозӣ аз сӯи футболбозони мо ба ҳадаф расонида шуд. Масрур Ғафуров голро ба ҳадаф расонд. ва дар анамин вазъияти стандартӣ бинандагони гиромӣ нақши чанд футболбозро метавонем махсус ишора кунем ки тавонистанд саҳми арзандаи худро дар задани гол ба дарвозаи дастаи мунтахаби ҷавонони 20-солаи Афғонистон гузоранд. ибтидо нафаре ки партофти тӯбро анҷом дод ва баъдан ду бозигаре ки дар дохили ҷаримагоҳ тавонистанд фурсатро пайдо кунанд. Абдулбак Сулаймонов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва медонед Шаъбон Наимов будааст. Шаъбон Наимов дар қабати дуюм дар мубориза муваффақ шуд ва маҳз ӯ партофти тӯбро боз ба ҳамдастааш равон кард ва Масрур Ғафуров аз ин имконият самаранок истифода бурду ҷавонони моро ба пеш баровард. Ба ин тартиб ба қайд мегирем голи якум дар ҷараёни бозии имрӯза дар дақиқаи 28 зада шуд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин лаҳза. зидди Фарҳод Ализода бозигарони мо дар ҳамон лаҳза каме берун аз қоида бозӣ карданд. акнун вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон. бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. бештаре аз мухлисоне ки имрӯз ба варзишгоҳи Талқаренаи шаҳри Турсунзода ташриф оварданд, кӯдакон ва наврасон ба ҳисоб мераванд. албатта барои онҳо бисёр ҷолиб аст дидани чунин бозиҳо, хотироти бисёр некеро бо худ имрӯз мехоҳанд баранд. умедвор мешавем ки ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишварамон дар таъмин кардани ҳамин гуна хотироти нек барои ин насли нави дӯстдорони гӯем футбол саҳми арзандаи худро мегузоранд. аллакай як қадам гузошта шуд, яъне гол дар дақиқаи 28 метавонад барои бештаре аз ин кӯдакони наврасоне ки ба варзишгоҳ омаданд як хотироти хуберо гӯем барои чандин сол ва ҳатто мумкин то ба охири умрашон
ёдгор гузорад. албатта меҳрам ба футбол ба намудҳои дигари варзиш бо иштирок дар чунин майдонҳо бо мухлисӣ кардан дар толору иншоотҳои дигари варзишӣ пайдо мешавад. диловар ҷамшедзода ишора мекунад ки андаке осеб гирифтааст, аммо бозӣ давом дорад. ту ба ихтиёри футболбозони мо баргашт. Абубакр Сулаймонов капитани даста бо туп натавонист ки бо суръат ин ҳуҷумро давом диҳад. Абубакр паси ӯ ба Ҷовидон Хушвақтов. Ҷовидон боз тупро бармегардонад ба Абубакр. ирсоли туп ба сӯи Сулаймонов ба канори чап. Фарҳод Амирӣ на инҷо акнун партофти тупро дифогари канори чапи мо хато анҷом медиҳад. Фарҳод Амирӣ аз канори чап ва Шаъбон Наимов аз канори рост. дифогарони мо кӯшиш карда истоданд лаҳза ба лаҳза барои ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хатарнок саҳми худро гузоранд. ҳумоюн ҳамдард сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистонро барои мо шумо ин лаҳзаҳо нишон медиҳанд ки ӯ ҳам аз бозии шогирдонаш дар чанд дақиқаи охир он қадар қаноатманд аст. Абубакр Сулаймонов ҳоло барои ин қоида вайронкуниаш бо корти зард ҷазо дода шуд. дар шумораи кортҳои зард ҳоло баробар мешавад. бинандагони гиромӣ, қаблан бозигари шумораи 14 милли пӯшони ҷавони Афғонистон Фаридун Саидӣ корти зард гирифта буд. акнун капитани дастаи мо Абубакр Сулаймонов. ҳуҷум давом меёбад. на ба бозигарони мо ин дафъа муяссар шуд ки зуд ин ҳолатро бартараф кунанд. Сулаймонов, Раббони Камолов, ва чӣ тавре мебинед аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. бояд мегӯям ки бинандагони гиромӣ дар рафти рақобати имрӯза мизбони исмӣ ё ба истлоҳ мизбони номиналии рақобат маҳз дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон ҳастанд. бо вуҷуди он ки мусобиқа ба пуррагӣ дар Тоҷикистон сурат мегирад, аммо дар ҷараёни бозиҳо дастаи мунтахаби ҷавонони мо албатта наметавонанд дар ҳамаи бозиҳо мизбон бошанд. боз як партофти тавили туп ба канори муқобил, аммо дар ин мавқеъ бо вуҷуди фишор овардан чӣ тавре мебинем Раббони Камолов наметавонад ки тупро ба даст орад. ҳоло Камолов бо туп, Абубакр Сулаймонов, Фарҳод Амирӣ, бисёр паси хуб. ҳуҷумро Ҷовидон Хушвақтов давом медиҳад. пас ба дифогари канори Шарафган Саидов. идомаи ҳамларо мебинем. на бо вуҷуди бисёр хуб пас додан аз байни се футболбози ҳариф, аммо пасе ки Абубакр Сулаймонов равон кард, то ба ҳамдастааш нарафт. ва бар иловаи ин дифогари охирини дастаи ҷавонони Афғонистон ин вазъиятро бартараф кард. бори дигар метавонед бубинед ки чӣ гуна ҳамин холигиро дар байни футболбозони ҳариф пайдо карда тавонист. Абубакр дар ҳамон ҳолат. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин лаҳза. Муҳаммад Муқаддам
бозигари шумораи 6 Афғонистон ба қоида вайронкунӣ даст зад. бори дигар ҳамин лаҳзаро метавонед бубинед. ва аз ин масофа имкони иҷрои зарбаи рост ҳаст ҷониби дарвоза. бояд бигӯям ки капитани мо Абубакр Сулаймонов дар ин кор бениҳоят маҳорати хуб ҳам дорад. дар мусобиқаҳои қаблӣ мо чунин зарбаҳои ҳадафмандонаи ӯро аз вазъиятҳои стандартӣ дида будем ва бар иловаи ин партофтам карда метавонад Абубакр. иҷозат дода шуд. пас ба Раббони Камолов, аммо инҷои рисоли тӯб аз ҷониби Раббони чандон хуб набуд ва чӣ тавр дидед тӯб ба Аҳмад Рашид Сарварӣ, капитани дастаи ҷавонини Афғонистон расиду аз майдон берун баромад. хуб андаке айёрӣ ҳам кардан футболбозони мо, кӯшиш кардан бо ҳамин таркибороӣ назму низоми хатти дифои дастаи ҳарифро барҳам резанд, аммо гӯем ин кор ба пуррагӣ сурат нагирифт. зеро вокуниши саривақтӣ аз сӯи футболбозони дастаи ҷавони Афғонистон дида шуд. партофти тӯб. ҳоло тӯб боз ҳам аз дохили ҷаримагоҳ берун бароварда мешавад. Абубакр Сулаймонов, ирсоли навбатии тӯб ва дарвозабон дар ин ҳолат тӯбро ба даст меорад ва илова бар ин офсайд ҳам буд. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. дигар ҷои шаку шубҳа нест ки офсайд вуҷуд дошт барои футболбози мо дар ҳамон лаҳза вақте ӯ бо дарвозабон барои тӯб талош мекард. Сулаймонов як дафъаи дигар қоидаи бозиро вайрон мекунад. корти зард акнун ба ҳайати ба футболбози ҳайати ҷавонони Афғонистон нишон дода шуд дар ин ҳолат. хуб Ҳумоюн Амин чӣ тавре мебинед? қоидаи бозиро вайрон кардааст. ҳоло мумкин баъдан коргардон барои мо шумо ҳамон лаҳзае ки ӯ қоидаи бозиро вайрон кард пешниҳод кунанд. хуб аз сабаби оне ки албатта вазъи обу ҳаво рӯз ба рӯз гарм шуда истодааст, тобистон дар пеш аст мо шуморо. ҳоло як дақиқа вақт барои обнӯшии футболбозони ҳар даста ҷудо шуд ва аслан ҷудо шуд на, балки метавонем бигӯем ки худи футболбозон бо истифода аз фурсат вақте диданд ки кӯмаки тиббӣ расонида истоданд ба ҳамдастаи онҳо, кӯшиш карданд то ин лаҳзаро самаранок истифода баранд ва баъд аз об нӯшидан боз ҳам футболбозони мо ба майдон баргашта мавқеи худро ишғол мекунанд. аммо осеби гирифтаи бозигари дастаи мо дар ин ҳолат андаке нигаронкунанда аст. дар даври дуюми рақобатҳо дар мусобиқаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ дастаи ҷавонони Эрон бозӣ надорад ва имрӯз мураббиёни ин даста барои таҳлилу баррасии бозии рақибони ояндаи худ ба варзишгоҳи Талко Арена ташриф оварданд. ҳамин ҳоло онҳо ҷараёни ин бозиро дидан карда истоданд ва инчунин бояд бигӯям ки ситёди мураббиёни дастаи мунтахаби кишвар таҳти роҳбарии Петр Шегарт ҳам дар варзишгоҳ қарор доранд. онҳо низ баҳри дидани бозии дастаи мунтахаби наврасони кишвар озими варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода шуданд. чӣ тавре мебинед осеби гирифтаи футболбози мо бисёр ҳам вазнин аст. Ҳоҷи Абдуманнон ки дар бархурди қаблӣ осеб гирифт ҳоло майдонро тарк мекунад, зеро мо дида истодаем ки як футболбози дигар барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад.
албатта дар чунин лаҳзаҳо танҳо ва танҳо намин гуна кафкубиҳое ки ҳастанд аз ҷониби мухлисон кӯмак карда метавонад баҳри зудтар сеҳату саломат шудани футболбоз ва ба майдон баргаштани ӯ. аз фурсат мо ҳам истифода бурда ба ҳоҷӣ абдуманнон ки яке аз футболбозони асосии дастаи мунтахаби наврасони кишвар ва яке аз умедҳои мо ба ҳисоб меравад, орзуманди он ҳастем ки шифои комилу оҷил пайдо кунад ва зудтар ба саф баргардад. лаҳзае ки ӯ осеб гирифт бори дигар барои мо шумо пешниҳод мекунанд. ана ҳамин ҳолат ҳумоюн амин бисёр осеби ҷиддӣ расонд ба футболбози мо ва барои ин амалкардаш албатта корти зард гирифт, вале ин чандон муҳим нест, зеро мо як футболбози бисёр хуби худро аллакай дар бозии якум аз даст дода истодаем ва ин хонохо албатта ба нақшаи бозиҳои баъдии футболбозони мо бетаъсир намемонад. агар хато накунам аз байни футболбозони ҳайати эҳтиётӣ ҳоло бозигари шумораи 20 Юнус Исматуллоев барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст. бале ва баъд аз чанд лаҳза Юнус Исматуллоев бояд вориди майдон шавад. диловар ҷамшедзода тавонист ки кӯшиши якуми футболбозони афғонистонро баҳри созмон додани ҳуҷум аз байн барад дар лаҳзаи қаблӣ ва инҷо акнун оҳиста оҳиста иҷозат медиҳад Шерафган Саидов то ин ки тӯб аз майдон берун шавад. тағйироти иҷборӣ дар ҳайати мо аз майдон гирифта шуд футболбози шумораи 3 Ҳоҷи Абдуманнон ки осеб гирифта буд ва акнун дар дақиқаи 42 ба ҷои ӯ Юнус Исматуллоев ба майдон мебарояд. лаҳзае ки бори дигар вайрон шудани қоидаи бозӣ боиси манъ шудани рафти рақобати имрӯза мешавад. ин дафъа акнун футболбози мо Шаъбон Наимов ҳангоми мубориза бо бозигари ҳариф Эҳсон Аҳмад Раҳмонӣ қоидаи бозиро вайрон кард. ин мавқеи дарвозабон аст ва бо боварӣ ҳаракат мекунад Сунатулло Исмоилов ва тӯбро ба даст мегирад. аут ба фоидаи дастаи Афғонистон аст дар ин ҳолат. хуб боз як лаҳзаи дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон шуда истодааст ва дар ин вазъият акнун Ҷовидон Хушвақтов қоидаи бозиро вайрон кард. дар нимаи якуми бозӣ ҳамин гуна ҳолатҳо кам набуданд. ҳарчанд дар анамин саҳнаҳои такрории охир чандон аён ҳам нест ки футболбози мо Ҷовидон Хушвақтов чӣ гуна зидди Фаридун Саидӣ қоидаи бозиро вайрон кард. хуб Ҳоҷи Абдуманнонро барои мо шумо нишон дода истодаанд. умедвор мешавем ки ҳарчи зудтар ба саф бармегардад ва дар бозиҳои баъдӣ боз ҳам иштироки ӯро мебинем. аммо муоинаи тиббӣ албатта муайян мекунад. боз тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон мегузарад. Тимуршоҳ Рауфӣ пас дод ба ҳамдастааш Муҳаммад Муқаддам. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо ин вазъият бартараф шуд ва ҷавонони дастаи Афғонистон кӯшиш карда истоданд боз ҳам аз нав оғоз кунанд. вақти асосии рақобат ҳам ба хотимаи худ наздик мешавад ва чӣ тавре мебинем 3 дақиқа вақт илова карда мешавад.
пичтавре булотар ишора кардам. Хело вақти зиёд ҳам талаф ёфт дар нимаи якум ва интизор будан мумкин буд ки 3 дақиқа ва ё зиёдтар аз он ҳам илова карда мешавад бар нимаи якуми бозии дастаҳо. баъд аз голе ки дар дақиқаи 28 гуфтаем футболбозони мо ба ҳадаф расонданд бо кӯшиши Масрур Ғафуров, дигар дар дақиқаҳои баъдӣ лаҳзаҳои хатарнок аз ҷониби шогирдони Раҳматулло Фузайлов ба вуҷуд оварда нашуд. дар навбати худ дар нимаи якум дастаи ҷавонони Афғонистон ҳам он қадар имкониятҳоеро дар назди дарвозаи Сунатулло Исмоилов ба вуҷуд наовард. Аслан ягон вазъияти хатарнок набуд, гӯем иштибоҳ нахоҳад буд. Танҳо якчанд партофтҳо, аммо он ягон хавфу хатарро ба вуҷуд наовард. тӯбро аз даст медиҳад Фарҳод Амирӣ дар ин ҳолат. Аҳмад Рашид Сарварӣ бисёрам хуб. мо шояд бори аввал дар ҳафти бозии имрӯза муборизаи ду капитанро дидем ва Фарҳод Рашид Сарварӣ, капитани дастаи ҷавонони Афғонистон, аз капитани мо Абубакр Сулаймонов гузашта тавонист дар ҳамон ҳолат. ва партофте ки аз канори чап буд ба дохили ҷаримагоҳ, инҷо боис бар он мешавад ки дар ниҳояти кор тӯбро дарвозабон Сунатулло Исмоилов ба даст дорад ва бо ҳамин ҳуҷуми навбатии ҷавонони Афғонистон хотима меёбад. хело имконияти хубе роҳло футболбозони мо метавонанд дар охири қисми якуми бозӣ боз ба вуҷуд оранд, аммо бубинед довар рафти ин ҳуҷумро манъ мекунад ва ишора мекунад ки пештар аз он қоидаи бозӣ вайрон шуда буд ва корти зард нишон медиҳад ба Масрур Ғафуров. Масрур гуфта истодааст ки ман нафаҳмидам чаро ба ман корти зард нишон дода шуд дар ин вазъият. мо бошад имкон дорем ки саҳнаи такрории ҳамин ҳолатро бубинем ва Масрур ҳоло ба довари марказ Арслан Гошанов мефаҳмонад ки чаро дар ҳамон ҳолат ин гуна вазъият ба вуҷуд омад. Медонед, довар ишора карда истодааст ки бо оринҷи худ Масрур дар ҳамон лаҳза ба сари футболбози ҳариф андаке бархӯрдааст. бозигарони мо тавонистанд ки ҳуҷуми навбатии Афғонистонро бартараф кунанд, вале баъдан боз қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва ин дафъа Юнус Исматуллоев хато карда истодааст. 3 дақиқа вақт илова шуда хотима ёфт, аммо довар ҳатман иҷозат хоҳад дод то ин ки вазъияти стандартии мазкур ба пуррагӣ истифода бурда шавад. охирин имконият дар рафти қисми якум барои дастаи ҷавонони Афғонистон ва зарбаи ростро мебинем дар ҳамин лаҳзаҳо ки рост тӯб ба дасти дарвозабон Сунатулло Исмоилов рафт ва бо ҳамин садои шудаки довар Арслан Гошанов дар ҳамин лаҳзаҳо баланд шуд. бинандагони гиромӣ, қисми якуми бозӣ бо ҳамин хотима меёбад. ҳисоб 0-1 ба фоидаи ҷавонони мо аст ва бинандагони гиромӣ бо ҳамин нимаи якуми рақобат ҳоло хотима меёбад. андаке танаффус мекунем ва баъдан боз ҳам якҷо бо шумо умедвор мешавем ки дар бахши мустақим қисми дуюми бозии мазкурро аз варзишгоҳи Талқаринаи шаҳри Турсунзода хоҳем дид. бо мо бошед.
аст. Дарвозабон Сунатулло Исмоилов, рақами 23 футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Капитани даста Абубакр Сулаймонов, рақами 3 Ҳоҷи Абдуманон буд, аммо мутаассифона ӯ осеб гирифт ва дар рафти нимаи якум ӯро иваз кардан ва ҷояш рақами 20 Юнус Исматуллоев вориди майдон шуд. рақами 4 Диловар Ҷамшедзода, рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода, рақами 6 Шерафган Саидов, рақами 7 Масрур Ғафуров, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 12 Шаъбон Наимов, рақами 13 Раббони Камолов, рақами 15 Фарҳод Амирӣ ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста Раҳматулло Фузайлов. ҳоло вазъияти стандарти бо иштироки футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон аст. партофти тӯбро мебинем ба дохили ҷаримагоҳ ва имкониятам пайдо мешавад. гол! Бинандагони гиромӣ, дар ин лаҳза мутаассифона футболбозони мо иштибоҳ карданд ҳангоми мавқеъгирии худ дар дохили ҷаримагоҳ ва ба ин тартиб дар оғози нимаи дуюм дар дақиқаи 48 мо ба дарвозаи худ гол сар медиҳем. ҳам дифоъгаронамон ҳангоми мавқеъгирӣ иштибоҳ карданд ки пешироҳи футболбози дастаи ҷавонони Афғонистонро нагирифтанд ва ҳам дарвозабонамон мавқеъро нодуруст гирифта буд Сунатулло Исмоилов. ҳоло ҳатман хоҳем дид дар саҳнаҳои такрорӣ ки Ҳумоюн Амин чӣ гуна ба тӯри дарвозаи мо тӯбро равон кард ва инам шояд яке аз он лаҳзаҳое бошад ки ҳатман атрофи бартараф кардани чунин камбудиҳо дар истоди мураббиёни дастаи мунтахаби кишвар ишора мекунад. дар пеш мо шуморо мусобиқаи бисёр бузург ва муҳим интизор аст ва набояд дар ҳамон мусобиқа айнан ҳамин гуна хатоҳо, ҳамин гуна иштибоҳҳо дар мавқеъгирӣ дар дохили ҷаримагоҳи худ сурат гирад. зеро дар гурӯҳ бо мо чӣ тавре болотар ишора кардам, ҳарифони бисёр пурқувват ҳастанд, мисли Чин, Австралия ва Арабистони Саудӣ. хонохо дар ҳаяте ки имрӯз мо шумо дида истодем, яъне ҳаяти аввалия ва гурӯҳи футболбозоне ки дар курсии бозигарони навбатбоӣ қарор доранд, тағйиротҳо мешавад, яъне боз чеҳраҳои дигар, нафарони дигарро ҳам ҳатман истоди мураббиён аз назар мегузаронанд ва баъдан ҳаяти ниҳоӣ муайян хоҳад шуд. ҳамчунин мумкин аст пеш аз сафар ба Таиланд боз ҷавомади таълимии тамрини охиринро ҳам футболбозони мо баъдан доир кунанд. аммо ҳоло он гурӯҳи футболбозоне ки барои иштирок дар ин мусобиқа сафарбар шуданд дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишварамон, баҳрашон охирин озмоиш хоҳад буд ҷиҳати роҳ ёфтан ба ҳайати ниҳоии дастаи наврасони кишвар ва иштирок дар мусобиқаи ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола дар кишвари Таиланд. хато дар маркази майдон ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Афғонистон гузашт ва имконияти навбатӣ барои онҳо пайдо шуда истодааст, аммо бубинед каме нофаҳмӣ инҷо ба вуҷуд меояд ва дар навбати худ ҳуҷуми ҷавобии футболбозони мо бенатиҷа ҷамъбаст мешавад. Масрур Ғафуров ҳоло метавонист ки ин имкониятро беҳтар истифода барад, аммо дар мубориза бо дифоъгари Афғонистон Ҳумоюн Амин муваффақ нашуд. хело масофаи тӯлониро тай кард нимуҳофизатгар Эҳсон Аҳмад Раҳмонӣ, аммо омаду тӯбро ба ихтиёри дастаи ҳариф гузошт. гузариши бисёр зебо аз канори рост. партофти тӯбро мебинем. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи
афғонистон буд, аммо инҷо бисёр ҳам хуб акнун ҳаракат кард футболбози мо ва тавонист Шаъбон Наимов ин ҳолатро бартараф кунад. Абубакр пас медиҳад ба ҳамдастааш, вале ҳангоми пас додан Абубакр Сулаймонов каме хато ҳам кард, зеро сари вақт ва гӯем дар ҳолате ки тайёр буд ҳамдастааш ӯ пас надод, андаке бо таъхир паси ӯ ба ҳамдастааш равон шуд ва дар натиҷа ин ҳуҷум қатъ гардид. аз вазъияти стандартие ки дар оғози қисми дуюми бозӣ буд, мо ба тури дарвозаи худ голи ҷавобиро сар додем ва бо ҳамин ҳисоб баробар шуд 1-1. ҳоло як футболбозии дастаи ҷавонони Афғонистон осеб гирифтааст. барои онҳое ки натавонистанд нимаи якуми рақобати дастои мазкурро тамошо кунанд, ман бори дигар ёдовар мешавам ки ин рақобатҳои даври дуюми чемпионати кишварҳои ассотсиатсияи футболии Осиёи марказӣ аст. дар мусобиқаи навбатӣ ки бори чорум байни ҷавонони то 20 сола баргузор мешавад, 5 даста иштирок мекунанд. аз минтақа танҳо футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонони Қирғизистон дар мусобиқа иштирок накарда истоданд ва читавре медонед ба ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ дар умум 6 давлат ворид мешаванд: Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон, Афғонистон ва Эрон. ва ин дар миёни ҳамаи ассотсиатсияҳои футболие ки дар Осиё ҳастанд, аз ҳама ассотсиатсияи футболии ҷавонтарин ба ҳисоб меравад. вале бисёр хуб рушд карда истодааст ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ ва давоми чанд соли охир макони асосии баргузории рақобатҳо дар тақрибан ҳама сину сол, чӣ миёни бонувон, чӣ миёни писарон, маҳз кишвари Бештосои мо аст. бештари аз ин рақобатҳо, чӣ тавре болотар гуфтам, дар шаҳрҳои Душанбеву Ҳисор қаблан сурат мегирифтанд ва акнун имсол дар майдонҳои чаманзораш табиӣ дастандаркорон ба хулоса омаданд ки бозиҳоро доир кунанд. ва гуфта мешавад ки барои дастаҳое ки ташриф оварданд, яъне барои меҳмонон, дар умум майдонҳои чаманзорашон табиӣ хело писандам омадааст. яъне маълум мешавад ки дар баробари оне ки майдонҳои хуби чаманзори сунъӣ дорем, майдонҳои чаманзори табиии мо ҳам чандон бад нестанд ва метавонанд чунин мусобиқаҳоро албатта дар сатҳи бисёр хуб мизбонӣ кунанд. партофти навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд ва инҷо дарвозабони мо Суннатло Исмоилов хело хуб бозӣ кард. албатта сол ба сол инфрасохтори футболӣ дар кишварамон беҳтар шуда истодааст ва боз эътимод дорем ки дар солҳои баъдӣ боз шароитҳои аз ин дида беҳтар барои футболбозони нагӯем он гурӯҳи мутахассисоне ки албатта дар ун дар соҳаи футбол кор мекунанд пешниҳод карда мешавад ва ин боиси беҳтар шудани натиҷаҳо мешавад. мутаассифона дар ин лаҳза тӯбро нигоҳ дошта наметавонад дифогари канурии мо Шерафкан Саидов. ва ин лаҳзае ки ба дарвозаи мо гол зада шуд. бори дигар бубинед, дар мубориза бо дифогари ҳариф мавқеияти худро аз даст медиҳад Фарҳод Амирӣ. ҳамчунин пештар аз ӯ ду дифогари марказии мо Баракатулло Неъматуллозода ва Диловар Ҷамшедзода қарор доштанд ва ҳардуи онҳо ҳам инҷо натавонистанд муқовимат нишон диҳанд. шояд пеш аз ҳама фикр карданд ки тӯб аз майдон берун мешавад. ин тавр набуд. Ҳумоюн Амин мубориза бурд, зарба зад ва дарвозабони мо ҳам ки мавқеъро нодуруст гирифта буд, ба дарвозаи худ тӯбро сар дод. фурсати навбатӣ, аммо ин ҳолатро зуд футболбозони хатти дифоии дастаи ҷавонони Афғонистон бартараф мекунанд. гурӯҳи бозигарони эҳтиётии ҳайати мо нишон дода мешавад ки ҳамин лаҳзаҳо фаъолона тамрин карда истоданд то ин ки ба майдон баромада боз ҳам барои беҳтар шудани натиҷаи бозии имрӯза саҳми худро гузоранд. хонохо мо шумо тағйиротҳоро хоҳем дид. ва инҷо дарвозабони дастаи ҷавонони Афғонистон ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. Файсал Саид Хил.
ва ҳамон тавре ки барои мову шумо ин лаҳзаҳо пешниҳод мекунанд. бибинед мухлисон бо парчамҳои миллии кишварамон ба варзишгоҳ ташриф оварданд то ин ки ба таври бисёр арзанда ва шоиста аз ҳунару истеъдоди насли нави футболии кишварамон дастгирӣ кунанд. чӣ тавре гуфтам, берун аз душанбе ҳам албатта мухлисону алоқамандони футболи кишвар, хуsusan агар дастаҳои миллиамон бозӣ кунанд, хело зиёд ҳастанд. ҷои идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистонро мебинем. Абубакр Сулаймонов бо ёрии ҳамдастаҳояш ин ҳолатро бартараф кард ва тӯб ба самти ҳамлагари мо Масрур Ғафуров равон карда мешавад. аммо Масрур дар ин ҳолат имкон надошт ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. амман бо боварӣ метавонем бигӯем ки дар ҳамаи шаҳрҳою вилоятҳои кишварамон дӯстдорону алоқамандони футбол хело зиёд ҳастанд. Сулаймонов тӯбро нигоҳ медорад. зудтар шояд пас додан ба маврид мебуд дар ҳамин гуна лаҳза, аммо Сулаймонов ба дриблинги худ боварӣ дорад ва кӯшиш мекунад ки ба танҳоӣ ин ҳуҷумро давом диҳад. аут кор кард дар ҳамин лаҳза Абубакр Сулаймонов. خیلی هم زیبا از کنار چپ گزارش فوتبالبازان ما، اما بعداً هر حال با موقع ضروری پرتافت توپ رو انجام دادن نتوانستند. یک توپ در اختیار بازیگران ما باقی میماند. شرفگان سعیدов پاسی او با همدستش یونس اسمت‌الله‌یف بود. یونس هم با همدسته دیگری خود خواست در همان لحظه توپ رو روان کند، اما چه طوری دیدیم هجوم نوبتی تشکیل کرده شاگردان رحمت‌الله فضایلov نتیجه نداد. شابان نعیمов партофти диагонали то ба сӯи ӯ ба канори муқобил. ҳуҷумро давом медиҳанд футболбозони мо. боз як партофти дигар ва дар ин ҳолат бубинед ки ба якдигар хабар расонида истоданд футболбозони ҳайати ҷавонони Афғонистон, аммо ба ҳар ҳол ба онҳо муяссар мешавад ки ин ҳолатро бартараф кунанд. бисёр гузариши хуб аз ҷониби Аҳмад Рашид Сарварӣ, капитани дастаи ҷавонони Афғонистонро бубинед ки ба танҳоӣ чӣ гуна то ба наздикии ҷаримагоҳи мо меояд ва баъдан зарбаи ҷаримавӣ кор мекунад. нахустин корти зард дар қисми дуюми бозӣ ҳоло аз сӯи довар ба футболбози мо нишон дода мешавад. ёдовар мешавам ки гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии Арслан Гошанов ин бозиро қазоват карда истоданд ва Арслан Гошанов аз кишвари Туркманистон аст. ба дарвозабон боз ҳам ёрии тиббӣ лозим ва мо шумо имкон дорем ки ин ҳолатро такроран бубинем. Шабон Наимов хато мекунад, аммо ба назарам чунин менамуд ки ғайр аз ин дигар ягон илоҷ нест. пештар аз ин Аҳмад Рашид Сарварӣ аз ду-се ҳамдастаи дигари Шабон Наимов ба осонӣ гузашт ва мумкин буд ки ба дохили ҷаримагоҳ ҳам бе ягон мамнуъият ворид шавад. лаҳзаи таваққуф ба вуҷуд меояд. ҳоло кӯмаки тиббӣ расонида истоданд ба дарвозабони дастаи ҷавонони Афғонистон Файсал Саидхил. ин бори аввал нест. чанд лаҳза пештар аз ин ҳам табибон бо мақсади кӯмаки тиббӣ расонидан ба ӯ вориди майдон шуда буданд. ва дар ҳамин лаҳзаҳо
гурӯҳи дигари футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон барои истифодаи вазъияти стандартие ки дар назди дарвозаи мо кор карданд талош менамоянд. Фарҳод Ализода ва ҳамчунин Аҳмад Рашид Сарварӣ дар назди тӯб ҳастанд. девори дифоӣ иборат аз 4 нафар гузошта шудааст. аз сӯи футболбозони мо иҷозат дода шуд. зарба ва тӯб ба девори дифоӣ расида бармегардад ва зарбаи дуюм ҳам ҳамчунин. дар ҳар ду маврид футболбозони мо тавонистанд зарбаҳоро бартараф кунанд. Масрур Ғафуров аз ҷои худ боло мешавад, ҳарчанд зарбаи аввалро мас ӯ қабул кард ва андаке дарднокам буд барояш, аммо тайёр аст бозиро давом диҳад. аз зарбаи кунҷӣ зуд тӯбро ба бозӣ медаранд футболбозони дастаи Афғонистон. ва бубинед ки боз як имконияти дигар бисёр ҳам хуб дар вазъиятҳои стандартӣ дар назди дарвозаи мо бисёр имкониятҳои хубро ба вуҷуд оварда истодаанд. инам дар ҳоле аст ки дар нимаи якум аслан футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонони Афғонистон ягон имконияти хуб надоштанд. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро, бинандагони гиромӣ, ки чӣ гуна партофти тӯб аз ҷониби Эҳсон Аҳмад Раҳмонӣ равон карда шуд ва ҳам дастаи ӯ зарба зад. зарбаи задаи ӯ аз паҳлӯи дарвозаи мо гузашту аз майдон берун баромад. баъд аз чанд лаҳза ду тағйирот дар ҳайати дастаи наврасони кишвар сурат мегирад. барои баромадан ба майдон Билол Бобоев рақами 9 ва ҳамчунин ҳамлагари дигари мо Нуриддини Орёнмеҳр тайёрӣ дида истодааст. дар маркази майдон боз ҳам чӣ тавре мебинед ба бозигарони дастаи ҷавонони Афғонистон муяссар мешавад ки тӯбро ба худ баргардонанд. хуб, инак тағйиротҳоро мебинем бинандагони гиромӣ дар ҳамин лаҳзаҳо. ва аз майдон гирифта мешавад Шабон Наимов рақами 12, ба ҷои ӯ бо рақами 18 Нуриддин Орёнмеҳри Нуриддин дехтараш ба майдон мебарад. ва ҳамчунин футболбози дигаре ки майдонро тарк кард ин Раббони Камолов аст. Раббони Камолов ҷои худро акнун ба ин тартиб ба футболбози дигар Билол Бобоев медиҳад. ҳисоб 1-1 аст. ҳоло дар рафти бозии имрӯза метавонем бигӯем ки чизе аён нест. боз дар пеш бо дар назар дошт дақиқаҳои иловагӣ ҳудуди 30 дақиқа вақт дар ихтиёри ҳар ду даста боқӣ мемонад то ин ки баҳри ба даст овардани 3 имтиёз талош кунанд. ёдовар мешавам ки Афғонистон дар даври якум тавониста буд ки Туркманистонро бо ҳисоби 2-1 шикаст диҳад ва ҳамин ҳоло дар баробари Узбекистон онҳо пешсафони ҷадвали мусобиқа ба ҳисоб мераванд баъд аз хотимаи даври якум. ҳамзамон бо ин бинандагони гиромӣ маврид ба ёдоварист ки рақобати дигар дар ҳамин соату ҳамин лаҳзаҳо дар варзишгоҳи клуби марказии варзиши артиш дар шаҳри Душанбе баргузор шуда истодааст ва он ҷо дастаҳои ҷавонони Узбекистон ва Туркманистон бо ҳам бозӣ карда истоданд. чӣ тавре гуфтем 5 даста иштирок мекунанд ва дар даври дуюми рақобатҳо дастаи мунтахаби ҷавонони Эрон озод аст, бозии худро доир намекунад бо сабаби он ки шумораи дастаҳо ҷуфт нест. дар 5 даври баргузории рақобатҳо ҳатман ҳар давр як даста бозӣ нахоҳад кард. барои мисол дирӯз дар рӯзи якуми баргузории рақобатҳо дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бозӣ надошт. фурсати навбатӣ барои мо метавонист пайдо шавад, аммо партофти нодуруст дар ин ҳолат ва тӯб бо ҳамин майдонро тарк карда истодааст.
حالا ملی‌پوشان جوانی افغانستان باز هم به هجوم می‌گذارند. پرتافت نوبتی توپ ببینید که در داخل جریمه‌گاه تقریبا آنها به یکدیگر توپ را ارسال کرده ایستادند. اندکی باید دفاعگران ما بیدار شوند از خوب خود. نباید چنین امکانیت‌ها به حریف گذاشته شود و حالا باز یک هجوم دیگر که نقطه نهایی آن همین ضربه از مسافه دور بود. با این ضربه را چطور می‌بینید احمدالله الوکزای اجرا کرد. از این گوی اول ضربه بسیار قوی نمود، اما چطور در صحنه تکراری هم خودش ما مشاهده کردید ضربه خطا رفت. خیلی خوب اینجا ورزه فوتبالبازان ما به نظر میرسد. ابوبکر سلیمانوف میتواند که توپ را به دست آورد و اینجا میدان شدن قاعده بازی به فکرم به اعتبار گرفته شد از جانب سرداور ارسلان گوشانов. بله در مبارزه که بین ابوبکر سلیمانوف و همچنین احمد رشید سروری بود، کاپیتان دسته افغانستان در برابر کاپیتان دسته ما قاعده بازی رو ویران کرد. گل طلب میکنند مخلصان. آنها مشتاقی گل در نیمه دوم هستند و ببینید که اینجا دو فوتبالباز به هم برخوردند هنگام موقع گیری در داخل جریمه‌گاه. شاید بعضا وقت به همین گونه مسابقه ها ما به توجه میکنیم از اون جهت که میگویم این یک مسابقه نیمه رسمی است، اما ببینید در میدان چگونه فوتبالبازان بازی کرده ایستادند. احساسات آن تنش‌هایی که از آن مبارزه که صورت میگیرد و در عموم شدتناکی بازی در سطح بلندترین است و خانوخو خیلی خوب احساس کرده می شود که اینجا در سطح بلندترین دو دسته با هم رقابت کرده ایستادند. توپ از میدان بیرون شد با پورگی در رفتی پرتافت که از جانب ابوبکر سلیمانوف بود. خیلی بلند و نوانیق این پرتافت رو ابوبکر روان کرد. چی در قسم یکم و چی در قسم دوم بالاتر ذکر کرده بودیم که ابوبکر پرتافت‌های خوبی دارد، اما در لحظه قبلی این کارو کردن نتوانست و اینجا از ابوبکر توپ رو میگیرند. احمدالله الوکزای این کار رو انجام داد و فوتبالبازان ما در مرکز میدان باز توپ رو برگردوندن. مسرور غفورов هجوم رو دوام دادن ممکن از کنار چپ اینجا هم دستیاش به او کمک میکنند. بلال بابویف میافتد او، اما داور اشاره کرده است که چیزی نیست، بازی باید دوام یابد و در این حالت اکنون توپ از میدان بیرون میشود. جاویدان خوشبختov ارسال بسیار هم خوب است اما باز هم دفاعگرانی دسته افغانستان اجازه داده میدهند که بازیگران ما این گونه هجوم ها رو دوام دهند. شاید زمین نوکی ارسال توپ به یکدیگر کمک کند و نافهمی بین فوتبالبازان. البته جاویدان در موقع دیگر پس رو انتظار بود، لیکن اوریان مهری نوریدین هم به فکرم بد فکر نکرد. در همین لحظه ممکن بود در همونجا با کم هماهنگی با همدیگر فهمی خوب همین حمله رو فوتبالبازان جوانی ما البته دوام دهند. پس خطا بود از سوی ابوبکر، ولی بیشتر از این قاعده بازی را نسبتی او ویران کردند. صحنه تکراری همون لحظه که فریدون سعیدی قاعده بازی رو ویران کرد برای ما پیشنهاد شد. فرصت هست. مسرور غفورov خیلی هم خوب پسیو به هم دستش و در لحظه اخیر با بلال بابویف میاثر نشده ایستاده است که این هجوم رو دوام دهد. با اینکه بلال با بازی همراه شد، خودش ما دیده ایستاده که توسط کنار چپ با هجوم ها زود و سری وقتی پیوست می شود بلال بابویف و اینک این هجوم دومه بود که فاولانه اشتراکی او را ما در رفتی
бозӣ мушоҳида кардем. ҳоло довар иҷозат намедиҳад барои ба бозӣ даровардани тӯб, зеро боз як футболбози дигари дастаи ҷавонони Афғонистон осеб гирифтааст. барои баромадан ба майдон як футболбоз тайёрӣ дида истодааст дар ҳайати ҷавонони Афғонистон ва мумкин аст ҳамон бозигаре ки чанд лаҳза пештар аз ин осеб гирифта буд ӯро иваз кунад. футболбози шумораи 7 ғулом қавс воҳидӣ. ғулом қавс воҳидӣ акнун ба майдон мебарад ва ӯ ба ҷои футболбози шумораи 20 ҳакимхон ниёзӣ бозиро давом медиҳад. ҳамон футболбозе ки воқеан чанд лаҳза пештар аз ин осеб бардошта буд. акнун иҷозат дода мешавад барои иҷрои зарбаи кунҷӣ ва хоҳем дид ки аз вазъияти стандартии навбатии футболбозони мо чӣ гуна истифода мебаранд. фурсат ҳаст ва зарбаро ҳам мебинем. диловар ҷамшедзода дифоъгари марказии мо дар ин ҳолат зарба зад, аммо зарбаи задаи ӯро Файсал Саидхил бартараф кард. чун поёни рақобат ҳам наздик мешавад, мухлисон низ хелофаъол мешаванд. ҳамин гуна фаъолии онҳо имрӯз дар варзишгоҳ албатта боз ҳам рӯҳи илҳоми тоза мебахшад ба футболбозони мо. боз як вазъияти стандартии дигар ба фоидаи футболбозони мо аст, зеро дар ҳамин ҳолат қоидаи бозӣ муқобили Орёнмеҳри Нуриддин вайрон карда шуд. бори дигар мебинем. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ки чӣ гуна роҳбари гӯем аксари мухлисони футболии кишварамон Сади Исмоилов ба варзишгоҳи Талко Арена ташриф овардааст ва ҳоло ташвиқ мекунад то ин ки футболбозони мо тавонанд голи дуюмро ба ҳадаф расонанд. хело наздик ҳам буданд дар ҳамин лаҳза баъд аз партофти тӯб дар дохили ҷаримагоҳ баъд аз вазъияти стандартӣ боз ҳам имконият пайдо мешавад. аҳсан офарин мегӯем, аммо агар зарба боз ҳам рост иҷро мешуд пас олӣ мебуд. ба таври бисёр ҳам олӣ албатта аз ин имконият мо метавонистем истифода бурда голи дуюми худро ба ҳадаф расонем. Абубакр то охир мубориза мебарад бо Муҳаммад Муқаддам. ту ба ихтиёри футболбозони дастаи ҷавонони Афғонистон гузашт ва дар ин ҳолат садгузории бисёр ҳам хуб аз ҷониби Ҷовидон Хушбахтов ба назар расид. ғайр аз Ҳумоюн Ҳамдард албатта дар истоди мураббиёни дастаи мунтахаби Афғонистон боз мураббиёни дигар ҳам ҳастанд ки ҳоло маҳз онҳо кӯшиш карда истоданд боз ҳам роҳу воситаҳои дигарро ба шогирдони худ биомӯзанд. партофти диаганалӣ тӯб аз ҷониби Ҷовидон Хушбахтов аммо на тӯб то ба Билол Бобоев намеравад. Масрур Ғафуров хело ҳам хуб тӯбро нигоҳ медорад. Масрур паси ӯ ба канори чап. Билол Бобоев маҷбур аст акнун боз ҳам андаке ба қафо пас диҳад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. на инҷо акнун зарбаи иҷрошудаи бозигари мо Масрур Ғафуров на он қадар қавӣ буд.
خب در کرسی بازیگران احتیاطی غیر از سه فوتبالبازی که به میدان برآمدند باز نفران زیرین هستند. دروازه‌بان ابوبکر محمودов، خوب فوتبالبازی شماره 2 بختیار غیورов، رقم 11 ابوبکر سعیدов، رقم 14 مهربان حمیدов، رقم 16 محمد عبدالاحدов، رقم 17 شیرزاد قهارov، رقم 19 طاهری محمدجان طاهری، رقم 21 رستم کمالov و رقم 22 بهروز خوجاєв. توپرابایی بسیار خوب در مرکز میدان، امکانیت هست برای دوام دادن حمله. توپ را نگاه می‌دارن فوتبالبازان ما. زود پاس به کناری راست روان کرده میشد. جاویدان خوشوقتov انتظار همدست‌های دیگرش است. شرافگان سعیدov به هجوم پیوست شد. ارسال توپ به سوی او و دروازه‌بان این حالت را برطرف کرده ایستاده است. خیلی ارسال‌های خوب، خیلی هجوم‌های جالب در طول چند دقیقه اخیر دیده می‌شود. اندک فعال شوند فوتبالبازان ما حتما امکانیت پیدا می‌شود. اما از چی باشد که از آغاز قسم دوم بازیگران ما نه اونقدر گویم با خواهش و اشتیاق تمام در میدان مبارزه می‌بردند. اصلا در نیمه یکم افغانستان باید بگم که در خط هجوم چندان فعال نبود و امکانیتی هم نداشت. فوتبالبازان ما یک دو فرصت خوب رو با وجود آوردن لیک موفق نشدند. دروازه‌بان ما در این حالت خیلی خوب بازی میکند. سنت‌الله اسماعیلov، ابوبکر سلیمانov او محرک اساسی دسته ما است. نفری که سمت هجوم را معین میکند و خود به واسطه در آغاز بخشیدن آن اشتراک میکند. اما این پرتافتی شرافگان سعیدov نه اونقدر خوب بود. خیلی خوب در مرکز میدان تو به اختیار ما برگشت. هجوم دوام مییابد تا به آخر مبارزه بردن در کار و نزدیک بود که در 3-1 اولی میدانی حریف با هم فوتبالبازان ما توپ را به خود برگردانند توسط پرسینگی که آنها داشتند. اما اندک در این کار ناکام شدند. حالا باز هم فرصت نوبتی برای دوام دادن هجوم امکانیت هست. نه، مسرور غفورov دیر کرد هم در ضربه‌زنی و هم در پاس دادن. و فایده ما است. شرافگان سعیدov نزدیک هم ناآمده پاس داد و ابوبکر خواست بسیار پاسی زیبایی رو به هم دستش روان کنند اما با قفای پای چون این پاس رو اجرا کرده نتوانست. خب باز یک فوتبالبازی دسته جوانان افغانستان خود رو به زمین پرتافته است و یقینا میتوانیم بگوییم که اکنون چنین حالت ها این به واسطه با وقت رو کشال دادنی بازیگران ربط دارد. یعنی تا جایی میتوانیم بگوییم که با این ترتیب آنها با تلف کردن وقت مشغول هستند. هرچند حالا فوتبالبازی دسته جوانان افغانستان اشاره کرده ایستاده است که آسیب گرفته‌اش جدی است. البته ما مشتاق همین گونه مخلصانمان هستیم در ورزشگاه ها. راستی طول چند وقت اخیر که دسته منتخبی کشورمان به واسطه بازی های خود را دایر نکرده است. باری اخیر البته تیر ماه سال گذشته از دسته منتخب روسیه بود و خود شما دیدید که توجه چگونه زیاد است. هر باره که بازی های بین المللی فوتبال شود چه میانی باشگاه ها و چه میانی دسته های منتخبی
дигар махсусан вақте дастаи мунтахаби кишварамон зидди ягон дастаи футболи осиё ҳунарнамоӣ мекунад. Мо шумо мебинем ки чӣ гуна варзишгоҳҳои муҳташами шаҳри Душанбе моломоли мухлисон мешаванд. Ва қаблан ҷои ёдоварист ки варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода яке аз маконҳои баргузории рақобатҳо барои дастаи мунтахаби кишвар ва дастаи Наврасону Олимпия маҳсуб мешуд. Барои мисол ҷиҳати роҳ ёфтан ба Олимпиадаи Рио де Жанейро 2016 дар ҳамин майдон рақобатҳои марҳилаи интихобӣ бо иштироки дастаи мунтахаби олимпии кишварамон ва Сурия соли 2013 сурат гирифта буд. Аз ин пештар яке аз бозиҳои хотирмон миёни дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар ҳамин майдон буд. ҳоло гузариши бисёр ҳам хуб аз сӯи футболбозони мо тавассути каноди чап ҳуҷум давом меёбад ва то ба охир талош карда истодааст Билол Бобоев. Ба майдон воридшавии ӯ ва он фаулие ки дар канори чап дорад имрӯз қобили ситоиш аст бинандагони гиромӣ. Хело хуб ба бозӣ ҳамроҳ шуд Билол ва пайваста кӯшиш карда истодааст ҳуҷумҳоро дастгирӣ кунад. Ва метавонам ҳамин гуна суханҳоро дар бораи Орёнмеҳри Нуриддин ҳам бигӯям, зеро ӯ низ бо ин ки ба майдон баромад хело фаъолона дар прессинг, дар ташкил кардани ҳуҷумҳо, дар тӯбрабоиҳо аз худ дарак дода истодааст. тӯбро нигоҳ медорад Масрур Ғафуров ва баъдан пас медиҳад ба ҳамдасташ, аммо дар ин ҳолат имкон набуд то Ҷовидон Хушвақтов тӯбро ба даст орад. шояд тағйиротҳои навбатӣ ва боз ҳам пурқувват кардани ҳайъат дар ҳамин лаҳзаҳо кӯмак расонад ба мо. ин фазоеро ки мебинед мухлисони гиромӣ метавонад дар рӯзҳои баъдӣ ҳам такрор шавад ва боз ҳам зеботар бошад аз ин ҳолате ки имрӯз аст. дарвозабон аввалин шуда ба тӯб расид дар ин вазъият ва мутаассифона барои ҳамлагари мо Масрур Ғафуров муяссар намешавад ки инҷо аввалин шуда ба тӯб бирасад. бори дигар мебинем ин ҳуҷумро. хуб, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? мухлисони гиромӣ, онҳое ки тавассути шабакаҳои телевизионӣ ҷараёни ин бозиро тамошо карда истояд ва ё ин ки аз сомонаҳои иҷтимоии дигар хабардор ҳам ҳастед дар бораи тақвими бозиҳои оянда дар мусобиқаи кафа, марҳамат кунед ба варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода. рӯзҳои 24, 26 ва 28 май дастаи мунтахаби Наврасони кишварамон дар доираи чорумин чемпионати ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ байни ҷавонони то 20 сола дар ҳамин майдон бозиҳои худро доир мекунанд. рақобатҳо яке аз дигаре ҷолибтар ҳастанд: зидди Туркманистон, зидди Ӯзбекистон ва зидди Эрон. мутаносибан рӯзҳои 24, 26 ва 28 май. ва шумо метавонед босам дар муваффақияти шогирдони Раҳматулло Фузайлов саҳми арзандаи худро гузоред. вуруд ба варзишгоҳ комилан озод ва ройгон аст. ин чизро ҳам махсус ишора карда мумкин аст бинандагони гиромӣ, яъне озодона бе ягон мамнуият ба ройгон метавонед ба майдон ворид шаведу мухлисӣ кунед. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи ҷавонони Афғонистон ҳоло ба назар мерасад. бо шумораи 19 аз курсии бозигарони навбатбой Инаятулло Коҳл вориди майдон мешавад ва ӯ ба ҷои бозигари шумораи 11 Фарҳод Ализода бозиро давом медиҳад. Substitution for selection, player number 11, Farhod Alizoda, replaced by player number 19, Inayatullah Kohi. партофти навбатии тӯб ба самти Ҷовидон Хушвақтов, паси ӯ ба ҳамдастааш ва қоидаи бозӣ вайрон шуд инҷо. бале, қоидаи бозӣ вайрон шуд, корти зард дар дасти довар ва бозигари навбатии ҳайати ҷавонони Афғонистон муҷозотонида шуд дар ин лаҳза. нисбати Орёнмеҳри Нуриддин қоидаи бозиро вайрон кард футболбози ҳайати ҷавонони Афғонистон ва бубинед ки вазъияти стандартии навбатие ки кор кардан бозигарони мо хело наздик аст ба ҷаримагоҳи ҳариф.
бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. дифоъгар аҳмадулло алоказай қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, абубакр ба назди сармураббии даста раҳматулло фузайлов меояд. аз ӯ тавсияҳои охиринро мегирад ва меравад то ин ки тӯбро аз вазъияти стандартӣ ба бозӣ дарорад. чанд вазъияти стандартии охир боис бар он шуд ки имкониятҳои хубе аз сӯи футболбозони мо дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф пайдо шавад. яъне дар вазъиятҳои стандартӣ қаблан хеле хуб кор карданд студи мураббиёни дастаи наврасони мо. акнун ин имкониятҳоро ба гол табдил додан лозим аст. иҷозат дода мешавад. партофти тӯб, фурсат ҳаст, зарбаро ҳам мебинем ва каме баландтар дар ин ҳолат ва диловар ҷамшедзодаро барои мо нишон дода истоданд ки ба эҳтимоли зиёд дар ҳамон лаҳза маҳз ӯ зарба зад. бори дигар мебинем абубакр сулаймонов, партофти тӯб аз сӯи ӯ ва зарбаи задаи диловар ҷамшедзода. имрӯз аз вазъиятҳои стандартӣ имконият барои мо кам набуданд. баъд аз голе ки футболбозони дастаи афғонистон заданд ҳадиақал 3 имкониятро метавонем ҳисоб кунем. аммо ҳар се он фурсатҳо аз ҷониби бозигарони мо ба таври бояду шояд истифода бурда нашуд ва ҳатто дар ҳамон лаҳзаҳо мо зарбаи ростро ҳам ҷониби дарвоза надидем. бисёр футболбози хатарнок аст капитани дастаи ҷавонони афғонистон ва бубинед ин қарори довар боиси норозигии мухлисон мешавад, зеро онҳо низ ин вазъиятро мушоҳида мекарданд ва шояд ҳақ ҳам ҳастанд ки эътироз баён карда истоданд, зеро аут бояд ба фоидаи мо мешуд дар ин ҳолат. тӯб аз пои капитани дастаи ҷавонони афғонистон аҳмад рашид сарварӣ майдонро тарк кард. медонед довар аут ишора карда истодааст. агар зарбаи ҷаримавӣ мегуфт шояд бисёриҳо дурусттар дарк мекарданд ӯро. дақиқаи охирини вақти асосӣ ҷараён дорад. бо дар назар дошти он лаҳзое ки танаффус буд дар қисми дуюм, фикр дорам вақти зиёд ҳам илова карда мешавад ба қисми дуюми бозии дастаҳо. дар қисми аввал 3 дақиқа вақт зам карда шуда буд. зарбаи задаи аҳмад рашид сарварӣ аз масофаи дур натиҷа надод. муҳаммад муқаддам аз ӯ тӯбро мегиранд футболбозони мо. ориён меҳри нуриддин пас ба абубакр сулаймонов. сулаймонов бисёр партофти хубе анҷом дод. билол гузариши ӯ. бобоев партофти тӯб аз сӯи билол ва ин вазъиятро дар лаҳзаи охир чӣ тавре мебинед бозигари хатти дифои марказ бартараф кард. 4 дақиқа вақт илова карда шуд. бори дигар гузариши билол сулаймонов дактарш билол бобоевро метавонед бубинед. абубакр сулаймонов ба ӯ пас дода буд дар ҳамон лаҳза. шерафган саидов тӯбро дар ихтиёри ҳамдастояш нигоҳ медорад. футболбозони мо акнун дар дақиқаҳои иловагӣ ба фишор мегузаранд. албатта каме дигар фишор овардан натиҷаи матлубро дар ҳамин бозӣ ба даст овардан мумкин аст. аз 1 имтиёз албатта 3 имтиёз беҳтар. футболбозони навраси мо хеле хуб ин чизро дарк мекунанд. бояд бинандагони гиромӣ дар зеҳни мову шумо ин гуна тасаввур пайдо нашавад ки ҳоло дар ин бора каме бадтар мегӯям. партофти тӯб на мутаассифона дар ин ҳолат ба бозигарони мо муяссар нашуд ки дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро нигоҳ доранд. ба ҳар ҳол мавҷи дуюми ҳуҷумро мебинем, аммо инҷо шерафган саидов аслан зарбаро хато мезанад.
یعنی بالاتر بخواستم بگویم که در ذهن ما و شما باید این گونه تصور پیدا نشود که دسته منتخب افغانستان چگونه حریفی گویم یک نوع حریفی ضعیف و ناتوان است و باید ما حتما آنها رو با حساب کلان شکستیم. یا در سر آن است که اینجا تفاوت 30 سالی است پیش از همه، یعنی هیئت جوانان تا 20 ساله افغانستان اشتراک میکنند. هیئت نورسانی ما باشد برات از بازیگران 17 ساله هستند و بر ضمن این دوامی چند وقتی اخیر هیئت دسته منتخب افغانستان برای مطابق شوی و تیاری خوبتر دیدن به این مسابقه در تاجیکستان قرار داشتند. حداقل 10 روز اخیر آنها در جامعه تعلیمی تمرینی بودند، مثلا در رئیس با منظره الماسی و اونجا برای اشتراک در این مسابقه تیاری دیدند. البته این از نگاه گویم کمک فوتبالی از جانب فدراسیون فوتبال تاجیکستان تشکیل شد تا اینکه آنها برای اشتراک در این مسابقه همه جهت و همه طرفه آمادگی ببینند و تاثیر همین گونه آمادگی آنها هم هست که در هفته بازی امروز ما و شما آن را مشاهده کرده ایستادیم. خوب، تغییرات در هیئت دسته جوانان افغانستان از میدان گرفته می شود. فوتبالباز شماره 8 امید رجبی و با جای او به میدان می بارد رقم 3 ریشاد نظری و بازی را دوام میدهد. باز یک فوتبالباز دیگری هیئت جوانان افغانستان حالا با کمک طبی نیاز دارد. خوب بینندگان گرامی، در دور سوم روز 24 می دسته تاجیکستان در همین میدان بر مقابل همتایان خود از ترکمنستان بازی میکند و در همین وقت و ساعت در ورزشگاه کلوب مرکزی ورزش ارتش که معروف به پلی تکنیکوم است در شهر دوشنبه دسته های ایران و افغانستان به مسافه هم میروند. بعدا در دور چهارم روز 26 می ایران با ترکمنستان در شهر دوشنبه بازی میکنند، ازبکستان با تاجیکستان در همین میدان و بازی آخرین دور پنجم با اشتراک در این حالت اکنون داوری کناری اشاره میکنند که ضربه کنجی است. در دور پنجم افغانستان با ازبکستان در شهر دوشنبه و تاجیکستان با ایران در همین میدان بازی خواهند کرد و بعدا مسابقه خاتمه می‌یابد و مراسم پوشیده شوی آن رو ما در همین میدان خواهیم دید. ضربه کنجی با اشتراک فوتبالبازان ما لحظه‌های حساس‌ترین در هفته رقابت امروز، اما پرتافتی نه آنقدر خوب، خیلی خسته شده است ابوبکر سلیمانوف. به نظرم از این خاطر در لحظه قبلی نتوانست توپ را به خطا به همدستایش روان کند. باز یک رسال دیگر، اما این دفعه دروازه‌بان فیصل سعیدخیل توپ را به دست می‌آورد. حالا ابوبکر اشاره میکند که به یاری طبی نیاز دارد. در همین لحظه ها چطور گفتم خیلی خسته شده است ابوبکر، ولی ببینید که اینجا نزدیک بود به یک اشتباه بسیار دغل راه دهند فوتبالبازان افغانستان، لیک و وقتی آنها این اشتباه زود جبران شد و با همین رقابت امروزه خاتمه می‌یابد. افغانستان و تاجیکستان در رقابت دور دوم چمپیونات اساسیه فوتبالی کشورهای آسیا مرکزی غالب را معین کردن نتوانستند. بازی با حساب مساوی 1-1 خاتمه یافت. بینندگان عزیز ارجمند، ما نیز در همین فرصت گزارش مستقیم خود را از ورزشگاه تلکو آرینای شهر تورسنزاده جنببست میکنیم. در نزد میکروفون شوره پرویزی محمد امین بود. امروز در خدمت شما گروه تکنیکی و ایجادی شبکه‌های تلویزیونی ورزش و فوتبال تحت راهبری کارگردان سلطان برزودیف و یاور او ضیاءالدین سفروف این گزارش رو برای شما آماده نمودند. تا دورهای دیگر صحتمند و موفق باشید. امیدوار باشم که در بازی بعدی دسته منتخب نورسان کشور تحت راهبری رحمت الله فضایلوف میتوانند پیروزی به دست آورند. خیر.